салом. соли нави 2020 ҳам фаро расид ва аз гузашти як даври дигари пурчолишу серҳаводис дарак дод. радиои озодӣ дар тамоми ин муддат дар канори шумо азизон буд бо тамоми хабарҳои хубу нохушоянд, хулоса бо тамоми хабарҳое ки аз зиндагии ҳамарӯзаи мардуми Тоҷикистон ва ҷаҳон қисса мекунад. абдулло, соли 2019 барои шумо масалан чӣ соле буд? барои ман? Бале. барои ман як соли хеле пурҳаводис буд. ман дар ин сол тавонистам ба баъзе нақшаҳоям бирасам хиромон, аммо муҳим он ки соли нав, соли муши сафед ва кабиса ба хосият бошад. пас дар бораи ин ҳама бо навбат суҳбат мекунем. кӯчаву хиёбонҳои Тоҷикистон аз фарорасии соли нав дарак медиҳад. албатта чанд соли пеш дар забони мардум ва дар матбуот бархе зарурати таҷлили ин идро, яъне соли навро ба баҳс кашида буданд. вале воқеият ин аст ки дар Тоҷикистон мардумони гуногун зиндагӣ мекунанд. ҳам онҳое ки аз замони шӯравӣ одат доранд идро ҷашн гиранд ва ҳам онҳое ки аз назари ақидатӣ идро қабул надоранд. ҳамкорони мо Зарангези Наврӯзшоҳ ва Шаҳлои Абдулло ҳолу ҳавои кӯчаҳои соли навиро гузориш медиҳанд. имсол бузургтарин арчаи душанбе ором нест. Он на танҳо бо ороишоту чароғакҳои рангоранг, балки бо мусиқияш тамошобинонро ба худ ҷалб мекунад. бузургтарин арчаи Тоҷикистон дар ана ҳамин майдон имсол ҳанӯз аз охири моҳи ноябр аз фарорасии соли нави мелодӣ дарак медиҳад. мардум аз ҳар гӯшаву канор ба ин макон меоянд то дар ин ҷо акс бигиранд, селфи кунанд ва бо ин истиқболи соли 2020-ро барои худ хотирмон созанд. бо наздик шудани ҷашни соли нав ин майдон дар пойтахти Душанбе серодаму пуртамошобин аст. дар ин майдон баробари мардум бо боҳои барфии зиёде ҷамъ омаданд ва ҳозиранд бо ҳар нафар акс бигиранд. албатта ройгон не. 16 декабр сар кардагим то 31 дар ҳамин назди арчаи солинавӣ қарор дорем. бисёрун неки нарх набошон қимат якташ 5 сум якташ 10 сум. ин намоишгоҳ ё шаҳраки солинавӣ аз маконҳои дигар аст ки имсол мардуми зиёд барои тамошо ва харидани шириниву тӯҳфаҳои солинавӣ ба ин ҷо меоянд. дар ин ҷо тавре мебинед хоначаҳои хеле зиёд сохта шудааст имсол ва дар баробари ба фурӯш гузоштани шириниву маҳсулотҳои мухталиф ҳамчунин хоначаҳои махсуси бобои барфӣ ва барфак ҳам сохта шудааст ки мардум метавонанд вориди он шаванд ва аксҳои хотиравӣ бигиранд. امروز سال اینجا آدم خیلی بسیار میشود برای همین ما هر چیزایی که وردگیم سال آدمون بیخرن. умар али ба фарқ аз аксари ҳамсолонаш на барои тамошо балки барои тоза кардани атрофи арча ба ин ҷо меояд. тақрибан 3 рӯз мешавад ки мон дар тозагии ободӣ гирди арчаи солинавӣ қарор дорем. мардуме ки ин ҷо аст вақте ки мо мебинем ягон нафар ягар мусул партояд мо ба о кори фаҳмидӣ мекунем. агар ки набинем худамон гирифта ба намон пакетамон андохта ба ҷамъ карда ба партоҳо бурда мемонем. омодагии душанбе ба истиқболи соли нав имсол хеле барвақт шурӯъ шуд. ин ҷашн дар пойтахти кишвар ба фарқ аз солҳои пеш ҳоло шукӯҳи бештар дорад. назди биноҳои маъмурии шаҳр ҳам чун боғу майдонҳо арчаҳои чароғон қомат афрӯхтаанд ва бо рамзу навиштаҷоти табрикӣ оро дода шуданд. меган ку кӯдако баҳре мора берун баҳре тамошо равем телевизорда мебинад ва меган морами баъди кор бо рафта ора мебиёрем. бозори фурӯши тӯҳфаву арчаҳои солинавӣ ҳам баробари наздик шудани ҷашн гармтар мешавад. саодат раҷабова бо шавҳараш барои харидории арчаву ороишот барои хона ва дастурхони солинавии худ аз турсунзода ба Душанбе омадааст. ӯ 5 набера дорад ва мехоҳад бо як арчаи қоматбаланду зебо соли навро барои наздиконаш хотирмон кунад. агар дастархон чиқа пур бошад, нозу неъматҳои бисёр бошад, сол ҳамин хел мерад, давоми сол ҳамин хел мерад. ако ҳама ҳаракат мекунанд ҳамин рӯз ба як дастархони хушро ороста кунанд, хоҳед нахоҳед мекунед, чунки дар дилатон ҳаст. бо ин ҳама намешавад гуфт ки баҳсҳо атрофи таҷлили соли нави мелодӣ дар Душанбе пурра аз байн рафтааст. барои онҳое ки ин ҷашнро моли бегона ва ё хоси фарҳангу мазҳаби дигар медонанд ин рӯз мисли рӯзҳои маъмулӣ аст ва аз таҷлили он худдорӣ мекунанд. ҷашн нагирифтан ин чизи исломӣ нест. мо конкрет ҷашн намегирем.
тақрибан та 10 солаи ахир мавзӯи таҷлили соли нав дар Тоҷикистон аз ҷониби бархе зери суол рафта буд. ҳамоно барои гурӯҳе аз сокинони Тоҷикистон соли нави масеҳӣ ҷашни бегона арзёбӣ мешавад ва таҳти таъсири ин ақидаҳо ҳам дар гузашта таҷлили соли нав чандон пуррангу ҳамагонӣ набуд. вале ба ҳар сурат дигар баҳси таҷлил кардан ё накардан аз соли нави мелодӣ мисли солҳои пеш дар Тоҷикистон тунду шадид нест ва ба назар мерасад ки аксарият ба ин мавзӯъ бо таҳаммул бархурд мекунанд. таҷлили ид ҳамеша хароҷот дорад. тавре як хонум ҳам дар ин гузориш ишора кард. рост мегӯяд Абдулло, роҳат будан аз назари даромаду хароҷот як шарти муҳими зиндагӣ аст. аслан ба фикри ман сол то сол масъалаҳои иқтисодӣ ба як мушкили ҷиддӣ ҳам мардум ва ҳукумат табдил мешавад. агар нимаи аввали соли 2019 болоравии нархи интернет бисёриҳоро нигарон кард, охири сол тағйири низоми ирсоли пул мавзӯи дол шуд. Абдулло, ман медонам ки шумо дар ин замина таҳқиқоти вижеи худро анҷом додед ва биёед ҳоло тамошобинони азиз ҳамроҳ бо Абдулло ба муҳтавои он нигоҳ мекунем. ягона ширкати давлатии ҳавопаймоии Тоҷикистон Тоҷик Эйр аз 4 январ аз парвоз монд ва кормандонашро ба рухсатӣ бемузд фиристод. ва мудири нави ширкат танҳо дар нимаи сол даст дод ки бо шурӯи мавсими ҳаҷ ҳавопаймои ширкатро дубора ба ҳаво хезонад ва парвозҳои пешини Тоҷик Эйрро дар бархе аз самтҳо аз ҷумла Душанбе Деҳлӣ барқарор намояд. як заъфи иқтисоди Тоҷикистон ки аз замони соҳиб истиқлол шудан ба ҳамроҳ гирифт ин аст ки мизони воридоташ аз содирот ба маратиб бештар аст. бинобар маълумоти оҷонсии омор, Тоҷикистон дар 11 моҳи соли 2019 наздик ба $3 миллиард аз хориҷ мол ворид карда бо маблағи ҳамагӣ бештар аз $1 миллиард мол содир кардааст. чун воридот аз содирот ба маратиб бештар аст, кишвар ба камбуди асъори хориҷӣ хусусан доллари амрикоӣ доим рӯбарӯст. моҳи май камбуди асъори хориҷӣ ба авҷи худ расид. бонкҳо фурӯши долларро то ба $200 ба дасти як нафар маҳдуд карданд. 15 май нархи $100 амрикоӣ дар бозори ғайрирасмӣ аз марзи 1000 сомонӣ бештар шуд, дар ҳоле ки қурби расмии $100 944 сомонӣ муайян шуда буд. танҳо поёни моҳи август зери фишори бозори ғайрирасмӣ бонки миллӣ маҷбур шуд қурби сомониро то 9 сомониву 70 дирҳам поён барад. моҳи сентябр дар Тоҷикистон чархаи дуввуми нерӯгоҳи роғун ки сохтмонаш солҳо боз идома дошт ба кор дароварда шуд. раис ҷумҳур Эмомалӣ Раҳмон рӯзи 9 сентябр бо пахши тугма чархаи дуввуми нерӯгоҳро ки 120 мегаватт барқ истеҳсол мекунад бо хатҳои барқи ҷумҳурӣ васл кард. чархаи аввали он моҳи ноябри соли гузашта ба истифода дода шуда буд ва интизор мерафт ки чархаи дуввум моҳи апрели соли равон фаъол шавад. аммо ба далели пеш омадани ба гуфтаи мақомот мушкили техникӣ ин кор то 9 сентябри соли равон ба таъхир гузошта шуд. мақомот мегӯянд бо фаъол шудани чархаи дуввуми нерӯгоҳи роғун Тоҷикистон метавонад содироти барқро ба хориҷа зиёд кунад. сокинон умедворанд ки бо ба кор даромадани ду чархаи роғун маҳдудияти интиқоли нерӯи барқ дар фасли зимистон аз байн меравад. гузориши комили Абдуллоро метавонед дар вебсайти озоди.орг ва ё канали Озоди видео дар YouTube тамошо кунед. Тоҷикистон дар остонаи ду интихобот қарор дорад. моҳи март мардум барои интихоби парлумони нав ва тирамоҳ ба интихоботи президентӣ мераванд. вале аз чӣ бошад ки ба мушоҳидаи хабарнигорон аз ҷумла ҳамкорони мо дар радиои Озодӣ сол то сол мардум аз баёни фикру андешаҳо дар бораи рӯйдодҳои сиёсӣ худдорӣ мекунанд. ин ҳолро муаллифони барномаи ба мо гуфтанд шоҳид мешаванд. ин барнома бар асоси пурсишҳои сарироҳии мардум дар бораи таҳаввулот ва зиндагии онҳо таҳия мешавад. ҳамкорони мо Афсонаи Акобиршо ва Таҳмина Ҳакимова дар бораи он ки пушти камера ва ногуфта чӣ монд. имсол дар барномаи ба мо гуфтанди радиои Озодӣ беш аз 70 мавзӯъ бо кӯмаки садҳо сокини Душанбе пайгирӣ шуд. ман ки 2 сол пеш корро дар радиои Озодӣ ва барпо кардани мусоҳибаҳои сарироҳӣ шурӯъ кардам, ба ҳамин хулоса омадам ки соли ҷорӣ аз назари ҷалби мардум барои баёни андешаашон мушкилтар буд. ба назарам ҳатто соли аз ин пеш мардум дар ибрози ақидаашон озодтар буданд ва дар барномаҳоямон фаъолтар буданд. аммо имсол мардум бо сабабҳои гуногун аз суҳбат бо мо худдорӣ мекунанд, хусусан кормандони ниҳодҳои давлатӣ. не шумо вакил ҳастед,
بخشش کم تام وقتم بیا که رادیو آزادی موقع بخدمو بهترین انجمن بود. کیا نامزد شدن؟ نامزدها کی هستن؟ بی بیرون از студент بسکمین تعریف کنم аммо бо вуҷуди ҳама монеаҳо мо тавонистем барномаамонро пеш барем ва бо мардум дар бораи мушкилоташон суҳбат кунем. Дар ин барнома тасмим гирифтем барномаҳоеро ки соли сипаришаванда пурбинандатарин буданд бо ҳам бубинем. хабари мо шунидем ки вай ҷаноб чихе одам рӯи ами чизи шохӣ чихе гум офребкориш ина вая соҳиби хона кадаи худша савод надошта инами коро када зад буровара нами ма хирсан шудам ки рост када вая даб кардам. бо ин табақа дӯстӣ ҷоиз нест. ман дӯстӣ намекардам барои он ки ба аллоҳ бовар дорам. تفاوت‌های اعتقادی، تفاوت‌های رنگ، تفاوت‌های زبان، تفاوت‌های نژاد، مذهب و هر تفاوت‌های دیگری که هستند. اینها به نظر من یک امر بسیار عادی هستند. خداوند خواست که این رنگارنگی و این گوناگونی در خلقتش باشه در این جهان. سود باید مستقل با یک شاخه سهم دولتی باید باشد و باید یگان کس وابسته نباشد. نه که به عدالتی که در تاجیکستان است به سود چیز من باوری ندارم. راستی برست بیرون از خانه زنک باید سر کار نگیرن، فقط مرد. همسرم همه کار دخالت میکنن. از همین مجلس های، از همین پارلمان های، از همینا که برای مردم یگان نفع نمیرسد ایش که تاجیکستان حزب ملت اسلام است، حزب دموکراتی است. باز چند حزب هستند. نه همیشه مردم آماده هستند با ما در نزد دوربین صحبت کنند. برای ثبت یک برنامه که در آن حدود 5-6 نظر نشر می شود با ما ضرور می شود که از 30 تا 50 نفر خواهش صحبت کنیم. حالا می خواهیم نوارهایی را ببینیم که پشت پرده بودند. سلام. یک نظر پرسی داریم. دو جمله نظرتون. رادیو اینم آدم نگاه دارم بخشش. این رسید. یک نظر پرسی دو جمله نظرتون. چو؟ دو جمله نظرتون میگیم. Я не знаю. Как не знаете? Можете на русском говорить? Не, спасибо. Марамат Исмоилов. بخشش من گپ زدن نمیتونم. گپ زده استید کو چی نمیتونید؟ نه بخشش. پارلمانت نگاه نمیکنم که گویم که به فاول است یا نه. ولی به نظرتون باید کدام موضوع به توجه کنن؟ کدام پرابلم او با؟ در سال نو نیز ما تصمیم داریم این برنامه را ادامه دهیم. شما هم بینندگان عزیز با شرکت فعالانتون در برنامه گفتن با ما میتوانید آن را رنگین تر و جالب کنید. ولی آوازخوانی تاجیکی مقیم روسیه منیژه میگوید که از گفتنی مسائل حساس نمی‌هراسد. در روزهای آخر سال 2019 ترانه نوی او نیدا سلاویانکا شبکه‌های اجتماعی را به قول لرزاند. بحثی هویت مهاجران در روسیه در ترانه نوی او بیان شد. این ترانه را در 4 روز اول بیش از 177,000 دفعه تماشا کردند. بیشتر از این برنامه در صحبت از منیژه پرسیدم آیا انسان در روسیه باید حتما سلاویان باشد؟ نه، چنین نیست. این اختلافات درونی هر یک انسان است که از جای تولدش به کشور دیگر کوچ می‌بندد. وقتی او با فرهنگ دیگر دچار می‌آید، مجبور می‌شود زبان دیگر بیاموزد. زبان مادریش را فراموش می کند. در این فاجعه نیست. من خوشبختم که با زبان روسی گپ می زنم، با زبان روسی شعر می نویسم و خوشبختم که هوادار دارم. اما در این مدت رابطه های من با تاجیکستان کنده شدند. هر وقت من آنجا برمیگردم خود را دیگر احساس می کنم. این برای من غم انگیزتر از آن است که من در روسیه زندگی می کنم. یعنی متاسفانه من بیگانه در بین خودی ها هستم و خودی در بین بیگانگان. чужих и чужой среди своих, к сожалению. در واقع مصاحبه کامل با منیژه را می توانید در وبسایت ما در کانال آزادی ویدیو در یوتیوب تماشا کنید. این زمان بسیار می خواهم که دیگران هم مثل منیژه جسارت داشته باشند و گپ خود را آشکارا بگویند. عبدالله، من میخواهم حالا با افتخار بگویم که واقعا هم کارمندان با استعداد و با هنری رادیوی آزادی توانستند سال 2019 زندگی چندین نفر را در تاجیکستان تغییر دهند. گزارش هایی که تقدیر ساز شدند و یا چگونه مطالب رادیوی آزادی
тавонист бархе мушкилоти мардумро осон кунад. дар ин бора ҳамроҳ бо абдулло назар меафканем.